Дӯстони азиз, мақсади асосии Эмин Сармоя ин осон кардани мушкилии молиявии шумо аст. Барои ҳамин ягон мушкилии молиявӣ ба вуҷуд омад, ҳатман ба Эмин Сармоя муроҷиат кунед. Ягон чизро нафаҳмидед, ягон савол доред, марҳамат ба 66 11 занг занед. Мо ҳамаи чизро мефаҳмонем. Эмин Сармоя дигар мушкилии молиявӣ нест. Сарпарасти кул ташкилоти амонатии қарзии хурд Эмин Сармоя. Дигар мушкилии молиявӣ нест. Судьба – это люди, которым мы говорим «спасибо, что ты есть». Если тебе так в жизни повезло, что рядом с тобой есть человек, которого ты можешь назвать любимым. Симпатия – это когда творится нечто. Слушай, по-моему, лучше всего найти того, кто будет любить тебя. Так. Один мудрец сказал, самое лучшее лекарство для человека – любовь. Получается, что счастье – это когда любимые люди рядом с тобой. Но вот что интересно. Дадаш, мегӯм саҳари рӯз нашида кора сар карда. Офарин. Дадаш, мегӯм кори хуб кардем ки аям деҳоти шумо келин кардем. Албатта, кампири ҳусноро медонад кира интихоб кунад. Нигоҳ кун. Э қанта бизан. Ассалом, дадаҷон, очаҷон. Салом. Ҳозир ҷо руфта тамом кунам, субҳона тайёр мекунам. Офарин, офарин. Эмин, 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 бачаҷон, чӣ ба танҳо хобӣ? Одам дар ҳамин хирӯз шаҳбача танҳо хоб меравад. Телевизор тамошо карда будам, оча, хобам бурда. Оҷони оча, ҳамин телевизор дар хонаи худам аст ку? Дар хонаи ман? Вай чени калон неста охи, вай майдак. Дар телевизори калон кино тамошо кардан нағзайда. Фаҳмо. Ҳатто либосотам алиш накардӣ, а? Ёдам баромада. Хе, ҷони оча, субҳона тайёр шудеста? Хе, дастурута пӯшу, биё. Хе, ҷони оча. Хоб, ҳозир, май. ин дарахти хурмо қоқ шуда ку. Чашм гирифт чи ҳам дарахта. Мааш дорӣ? Чо када мегӯ, родное? Мегӯ да ҳами ту ҳами кадом душмани ҳами дарахта чашм кард, қоқ шид. Чашм гирифтагиан мегӣ? Ва! И чашм мегуфтан санга мекафона, дарахта мекафонда. Ман нафаҳмидум ишанаки. Ту нафаҳмидӣ? Ту 24 соли баъд мефаҳмӣ. Синок, ин дарахта брида ку. Абоя чой намондӣ? Я чӣ намондум? Оя пира чой мегирифтӣ. Родной? Лабай. Саломатит созай? Шукр, соз. И дасту панҷа ҳаракат мекуна охи? Неҷуба? Шуба? Не, ами афти ма ягон служанка да монанда. Саломатӣ тенҷа хе чойта дам када задам биги охи. Ибрам машқ караги. Чой. А машқ кабу сер меша ако. Служанка. Я гап ди да боло мемонӣ. Я ин машқ халос накард дига. Дига аки чемпиони ҷаҳон меша. Афтай гапа би чой дам кун. Ягон самовар чӣ кун охи? Чой тадам ки хуб данги. Чой. Чой сиёбда инаш. И чой қовдак ҷо боша, чой кабуд. Шумо дам дадаҷон чой кабуд резон? Майлиш, майлиш, чой кабуд боша бирез. Марҳамат. Очаҷон шумо. Чоям нестам, ки ҷо мондаи чоя? Чоя баҷо кунӣ? Ку бия телефон кунам. одам намебардора ку. Мошини додаш. А мошини додаш. А, Айтали. Авҷабор, салом алейкум. Салом алейкум, салом алейкум. Ама соз теж, тежи? О, назим, назим. Аму Зайрабҷон, аму наздикии шумо як чӣ мепурсида буд? Ҳамин ҷай, о, ҳамин ҷай. О, ҳозир, ҳозир. Отата бигир. Айтали буд? Айтали буд. Чинҷи бошад? Намедонам акнун. Айтали тоқа монда. Духтарша ёд карда. Ҳавли калон. Чо кардӣ бачам? Димоғот сӯхтагӣ, фукт кашол. Кашол айта. Соза? Сози охи? Ама хуб. Соз боши, соз. Домоди худ ё дарстай? Чо кардай? Мегзара, иншалло бачаи ма боша ҳам хеле. Офарин. Чӣ хел духтаро? Сози теҷӣ. Вақту хушай охи? На, раҳмат, шумо созен хубен? Аму чой қоқ дар куҷо мондӣ? Чой қоқ дар пеш плита буд, котаҷон. Не, сиёҳ ёфтум, ина сиёҳ, сиёҳ ёфтум. Мана чой кабуд дар кора. Фишору баланд шуда, ҳами абу бисёр ман асабӣ кард, ҳами даври хеса бозӣ карда изда. Аму чой кабуд дар куҷо мондӣ? А, чои кабуд вайда буд, отаҷон. Поё набинем, полкаи дуюм да, отаҷон, амҷа чои кабутай. Поёда? О, дар пушти инҷа монда. Ёфтен? Боло намемоне, охира ёфтумша. Майли, ше, майли, духтар, ба телефон мекунам, хоб. Майли, хоб, назмин, отаҷон. Хоб. Э, хайрияте. Тинҷӣ будай, бачам? Ҳо, дадаҷон, аввал пурсӣ кардан шумода салом расондам. Раҳмат, ташаккур, раҳмат. Нимҷон, корхона ҳама корот дуруст охи, бачам? Ҳо, ҳамаш хуб. Имрӯз агар вақтон мешид, як меомаден, амакима меварден, як навигарӣ тайёр кардагем. Пешаи туй тайёр буду, туй шид бо монд қафо. Лекин иҷозати шумо дар кор. Ҳоли Бахтиёр биёя, ман мегумуш ки баъди обед биёя. Гира барам. Миёем пешат, бача. Ман ба фикрам наметавонам, кор дорам. Кор дорӣ? О, кор дорам. Бӯи асалш нест. Так киҷо монди охи, асала дар киҷо монди ту? Телефонат боз занг. А, Айтали? Авдуҷа боҷон. Телефонта даму Зайнабҷон як дақиқа дига те. Як чи дига мепурсидум. Илтимос. Ай намози. Бо Айтали буд. Бо Айтали буд. Чо кардӣ ҳамин 5 минут пас зангат бизанам? Омӯхташ кардӣ. Мадам агар 4 пачка тиян ҳар рӯз занг мезанам. Ай, ака барои ҷиян чӣ коре намекунӣ, ака? Лабай, отаҷон. Асала дар куҷо будӣ? Асали сафед? Асала намеёбуд, дар куҷо будӣ? Вай, барвақт тамом шудагӣ буд, отаҷон. Чӣ? Охи ҳар саҳар акаи абум асалчой карда мехӯрдам. Акат абу хӯрд? Чӣ вай? Хисаки асал мехӯрам. Бера нахоҳам, як банка асала хӯри ту. Дастаи абура на асал мемона, на чой, на чефир. Чой қоғ намуда ҳамара гуфта хӯрда. Ина бинед, банка холӣ монда. Бо ман асал шофта издам. Э, ширбиринҷ чӣ тайёр мешавад? Келинҷон, ширбиринҷ тайёр шуда бошад? Ҳо, чаҷон, ҳозир ширбиринҷ тайёр мешавад. Ширбиринҷ на, ширбиринҷ. Не гами ширбини ҷа ман аз медам ай кӯдаки. Ман нағз мебинӣ. Ки нағз мебинад, бача? Кампири модар. Эй воя. Ҳамин ки дуғ мекашид, меомадем месодем ман пушти дарида. Ин бо Ҳайталияю. Ҳайтали бо чӣ кор кард? Аму телефона дам Зайнаб ҷон як дақиқа дигар ки тамом дига. Як чи мепурсам тамом дига. Ҳайтали мо туда справочный бюрое мегум. Не, бюро нестею, аку хай хештаворем, хай телефон надорад Зайнаб, чӣ хел кунам? Телефон меоҷа ман дам духтарам телефон мекардам. Илтимос. Як чи мепурсам тамом. Ҳозир, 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 ҳозир. Чӣ асабӣ мешӣ охи? Одат кунонди, яка тоқат кун. Зайнаб. Лабаюта. Равған да куҷой равған? Равған? Охи, туй да уқа равғанам нагирифта буден ута. Туй? О равған овардагӣ будем ку охи? Вай тамом шуд ба фикрам. Бесухой, нахӯр дар Куя бор даруни сковородкара бинен? Сковородка? Марш хоб. Хоб. Ин равғани че инақи? Як чика равғана як тиқ зада намеша. Равған дорӣ. И дод вой дори равной тинҷия. Не баша там равғана куҷо кардӣ ту? Бахтиёр. Салом алейкум. Салом алейкум. Созан ка нағзе. Сарҷами ку, а? Ай муборак шавад. Бигзар бишин чой бинӯш қасана. Акаҷон чой нӯшидаги ҳастам, ман мошина шуста омадам. Хуб кардӣ. Баъди нимрӯзӣ биё, ман як корхона мерам. Майлаш? Боша. Майлаш. Ай ҷияна бар. Кани рафтем. Аваш қади бира бачам. Яъне биё. Ассалом. Амма офарин. Рафтем, рафтем, рафтем. Хоб акаҷон моя. Майлаш, майлаш. Хоб, хоб, хай, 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 хай. Ай ҷиян. Бале акаҷон. Майлаш, хоб, хоб. Як чика равғане нест ки як тухм базанам, инами панҷта тухм дорем, равғане нест ки бизанем. Ҳамара даму ош ту рехти мега, акам рехта. Э, ӯ равғани селитираи овардагита барои туй мегӣ? Ӯ алек нашуд, ва магазини бория рафтум, ду баклашкаи панҷлитираи дига овардум. Кӣ гуфтуд бира биёр? Ҳамун селитир бас будам ошна. Сар ба нук мешид. Чи аку мардум тара раҳмат гуфтанд? Ту бринҷова метӣ мардум да ё ки ош метӣ? Ош бошам як ба як равған павғанш катина мардум авторитети дози қишлоқ да ки ҳайтали хеле ош як ба як дода. И ман безорам ай авторитет. Қариб ҳа як флаг равған да ҳамун ош рехти ту. Хай ака ҳами рехтем рехтем охи барои як равған. Хай чия биги бизан шаюна будай ку руған. Бизан ох ҳамин зан метони. Ки ман бизан ҳамин як чика руған хай. Ма ҳамин ягон гӯшт пушт боша хе гӯшту пӯст ман жарица чарица хеле мекунам хеле. Э гӯш кун абу зиндагӣ пасти баландӣ дора. Фаҳмидӣ? Дар кор шав агар дар пасти задӣ ҳалило мехӯрӣ ҳалило. Э чӣ гап? И доду вои шумоя тамоми қишлоқ ба шунида мешавад. Э кампири ҳусдоро. Мегӯм ин панҷ тухма бизан бихӯрем, мегам ман намезанам. Ина би? Тётя ҳастни гӯш кунеда охи мара. Мара мега ки ту ҳалилов ки ту хеле ялама палама оши тупа ордов ки. Ма да ҳами гӯшту пӯст боша, ма ҳами жарица кунуму чарица кунум. Ҳами қа гап ме? Ин намиха гап. Э буроед ҳардуд ман худам медонам. Ҳами тухуми бирон када метиҳам буро. Тётя ҳастни панҷта тухмай се ташамада бизан дитша ҳайталида. Ҳайтали буро. Дасту сих мезанам пул мегирам чи? Э буро ҳами пул. Гӯш кун. Кампир ҳусдоро. Панҷта тухмай се ташада ман мезанӣ, ду ташада абу. Вай бинам жарган мехӯра. Ҳайтали? Э ҳайтали, тухмот кадӣ? Боло ҳамун стола бин сковород када. Э, ҳайтали хаси се тамам ба, дута вай ба. Ҳамин гапаш фақат ҳамин тухм будааст. Зайнабҷон як рӯз нест, ино аллакай ҷангу ҷанҷол. Ҳама чӣ ба одат кардагӣ ту. Абу, хаб як қошуқ бас буд. Чо се қошуқ мепартоӣ? Фоида зарар дора охи. Нормал як ҳафтаина та хӯрдӣ. Бас дай. Охая шакар буд дай охи. Машқ мекунӣ сили зарар дорад. Ҳамин гапа нагуфтанд дар худода. Ҳамун тренерот. Нахо хамира киҷо хӯрдеси нони қоқози тухмаки мулоимак меёра тухм намезани охи. Кай меёра тухм охи? Озина жарица кадесте оз меёра охи. Ҳамин нуна абу ба ҳамун ҳамин тухми мулоимак бошад да зардиш ҳамин тар кунӣ хӯрӣ. Ҳамин хеле бамаза меша ки бовар кун. Ҳамин мулоим зарар тухмак кампир як ҳунарша нишон диҳад. Кампир рай дастиш панҷаш ба ҳунар рай вай. Панҷаш оз ҳам бамаза мекунад ки нигоҳ ба хӯрдану сер намешавад. Ҳайталӣ. Чӣ механдӣ? Тухмакот шикаст. Шикаст? 6 сум пул рафт, мефаҳмӣ? 5 та тухмат 6 суме. Чӣ ҳисоб мекунӣ? Та бедасти панҷа буд, ягон кас тара нагирифт. Мана нагирифт. Ман худам нарасидам. Ман ба шумо бар ин мардако дар корам набуд. Ҳамин хел ҳунар бошад, тара киро мегирам? Ки тара мегирам ҳамин хел ҳунар? Аку барои 5 та тухми қа ҷанҷол мебардорӣ. Хурус мана хӯрдетон. Ман ягон чӣ гуфтам? Хурус ман хӯрдам. Ту хӯрдӣ. Ман хӯрдам. Ту гирифтӣ, аз дасти ман овардӣ. Касе хӯрда ана ҳавай гап занад. Ими шумон хӯрдетон. Ма, абу, ма. Тухмот аз сарат монад. Барои 5 тухм иқа ҷанҷоле раве. Родное, ин шӯрбо шуда ку. Мулоимак шуда, гуфтӣ мулоимак мефурамам. Омлетш мекунӣ. Метонӣ? Ҳар мешавӣ. Омлетш мекунӣ мехӯрем. Охай, короро метонаву меистаду дувои кадамро ба чизиш мезадим, меовардем, мехӯрдем, нашуд. Оли як авқоте мекунам ки роҳат мекунӣ. Кампира мо таъриф кардем. Кампир ҳунари чӣ дорам кампир? Ҳамин корора метонистай кампиру пампиру бу мара сарман вайрон карда. Ҳамин маҷбур шави ҳама кора мекунӣ. Фаҳмидӣ абу? Ой, зиндагӣ ҳамин хела. Бароям гӯш гирифтан дар кор. Гӯш на мешикана, на ҳеч намешавад. Гӯш пул дар кора. Пул. Пул дори рафт хар охи. Ғалтидак мегирӣ бо обратно дари сковородка да мепартоиша. 24 соат гантела мебардорӣ. Гӯш якҷо мебия. Ҳамон гантела пас кун. آفرین امین، آفرین. این 24 فایزش یعنی چی؟ 24 фоиза солона қарз доштем ку аз 10 000 то 250 000 сомонӣ барои дастгирии соҳибкорони хурду миёна. Пеш мисол мо фақат соҳибкорони хурду миёнаи вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳои дурдаст ва ноҳияҳои тобеи марказда қарз медодем. Ва ин устод давоми як сол мешавад ки мо кору фаъолият дорем. Дар ин мобайн як статистика дидам устод. Ҳамин колл-центри мо ҳаст ку 6611 бисёр зангом аст. Дар шаҳри Душанбе ҳамин қарзро намедиҳем ва ман пешниҳод мекунам ки ҳамин 24 фоизаро дар шаҳри Душанбе ҳам амалӣ кунем. Офарин, офарин, офарин. Иқдоми 1.5 фоизаи маркетплейс яъне чӣ? Инаш устод аллакай асри 21. Мана интернет медоред, пури онлайн бозорҳо ҳаст, маркетплейсҳо. Ва мо ҳам ҳамроҳи программистҳои худамон маркетплейси Эминшоп кушодем. Сода карда гирем, ин онлайн бозор аст. Онлайн бозор аст, яъне мизоҷ медарояд тавассути маркетплейс, ягон чи харидорӣ мекунад ва мо иқдом сар додем. 1,5%. Ин хел чиз нест дар ягон ҷо. Қандат азан, қандат азан. Ин ҳамаро худат фикр карда баромадӣ? Устод, ман шогирди ки охи? Лекин Эминҷон, барои ин иҷозат ва муҳри падар лозим. Гуфтагиам ман. Мумкин? Э, хуш омадед, хуш омадед. Марҳамат, марҳамат. Гузаред, гузаред, гузаред. Кани. Писарам, хубӣ? Марҳамат, марҳамат. Хай, ман ташаккур. Хай, Чутибой. Кай ба кор баромадӣ? Ана ҳамин рӯз, рӯзи аввалин. Бале. Офарин. Хай, чӣ гапу хабари нав? Марҳамат, марҳамат, бинед. Хоб. Аҳа. Хоб. Ин наход, ин пешниҳоди ки аст? Шогирдам. Эмин? Бале. Э, офарин. Дар хона гуфта будам ку? Ҳамон чизе ки гуфтӣ баъд дар корхона пешниҳод мекунам, ҳамин аст. Бале. Хандатазан, хандатазан. Эминҷон, бачим, як чойи кабуди талх метавонӣ дам кунӣ? Аз ҳамон чойҳое ки устодат ёд дода буд. Мезада. Устод бисёр чой ёд дода буд. Устод, аз кадома шавад? Дурага? Гап нест. Дурага. Хай, хай. Чутибой, нигоҳ кун, муҳита комилан иваз кардааст. Бале, тамоман, тамоман. Тамоман, ман ҳам нашинохтам. Ором, осуда, роҳат, равшанӣ зиёд. Офарин. Чутибой, ту бо ин бача чӣ кор кардӣ ки ин қадар беҳтар шудааст? Ман худам намешиносам ин бачаро. Мактаби худам, раис. Офарин ба мактаби худат. Баъзан фарзандро озғоз гузоштан дар кортом худаш мустақилона қадам гузорад, мустақилона фикр кунад ва мустақилона қарор барорад. Ин ба худо рост мегӯӣ, Чутибой, комилан дуруст. Лекин раис, инҷо имзо ва иҷозати шумо лозим. Майлаш, майлашу. Чутибой, ту ҳамаро хуб омӯхтӣ дар ин ҳуҷҷат, ягон хато, ягон? Раис, нуқта ба нуқта санҷидам, ба ҳамаш розиям. Ман ба ту комилан бовар мекунам. Пас ҳозир, ҳозир. Хуб, ана. Муттаҳам? Ба даст афтодӣ? Не, ман як чиз намефаҳмам. Ту чӣ хел дух кардӣ хонаи ҳайталӣ даромадӣ? Ман ҳамина намефаҳмам. Ту чӣ фикр кардӣ ки хонаи ҳайталӣ бедарвоза? Не, ман 10 таи тура хеле саришта накунам, ном ҳайталӣ нестай. Нигаҳ кун, чашмаи ман дар нигаҳ кун, шарм намедорӣ? Ту ба ин кори кардаги ҷавоб метиҳӣ. Ҷавоб метиҳӣ, ман тура гуфта издам. Чанд кас будӣ? Дар ҳамин ҷиноят чанд кас будӣ? Чанд кас? 2 кас? Ӯ шарикат кӣ буд? Дар куҷое? Адрес дора? Э, ҳамун шарикта ман меом. Ман шарикта меом, ҳар дута ҷазо метиҳам. Якҷоя. Фаҳмидӣ? Ҳар ду ҷазо натиҳам, ана ба мебинӣ ту. Ман ту фикр кардӣ ҳамта мехӯрӣ мегардӣ, а? Ман як чиза намефаҳмам. Дар ҳамин желудка ки майдаҳа ки Долларе ки ман ҷамъ кардам ба заҳмат, чӣ хел ҷоши ту ғами мана нахӯрдӣ. Ман бояд аз ҳукумат доллар ҷамъ кардам. Ин кори осона, доллар ҷамъ кардан кори осона. Ту муттаҳам, ту дилат барои ман насӯхт. Бераҳм, бешарм, шарм намедорӣ. Шарм кун. Чиго кардӣ, родной? Чиго пайҷа додувой кардеси ту? Чига пайҷа додувой? Ин ҳами муттаҳам охи. Чӣ крестит кардаиша? Чӣ корш кардаи? Ин ҷиноят кардагиай. Чӣ ҷиноят карда? Ҳамин нахуду лубие буд, ҳамашан ҳами хӯрдагиай. Ай сараш мондаги нахуду лубира. Ин ҳами? Бо қатъия рафиқ ҳам дошта, ду кас будан ино. Наху пацана ту ба ҳамин ҳол биёрӣ ку? Ҷазошро метиём. Родной? И оруқ мезана, айдаш бӯи доллар омадеста, чӣ хеле люби пуби? Доллар? И бӯи доллар омадеста айдаш. Ту доллар як ҷо мефаҳми як бо? Хема як ҷо мешанам, ай 5 километр бӯи доллара мефаҳмам. Ира ту чӣ ко кадай? Ту барои хеле як объяснить када метавонӣ як? Иҷа биё, ман тура гап занам, иҷа биё хе. Ине гӯш ки ино як кас набидиан, ино ду кас бидиан. Бо ягон чиз дига дар кора дадаҷон биёрам? Не бачаам, раҳмат, корҳои худтона. Иштиҳои тамом. Раҳмат. Марҳамат акаҷон. Бахтиёрҷон, нона шикан. Хуб шуд. Хай. Пахта куҷой? Чинаки якумай? Чинаки якум боша бигирӣ. Оҳо. Ҳатман, ҳатман. Гӯш кунед, хоҷагиёро дастгирӣ кунед. Сари ҳар кило 10 дирамӣ ай нархи бозор зиёдтар бутӣ. Баъд хоҷагиёда пешпардохт кунем. Ҳамин чӣ қадаре ҳасте ҳамаша бигирӣ. Ҳамин чинаки якум боша, ҳамаш. Дуюм дар кор не, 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 не. Хуб, хуб, хуб. Ака, охи ҳамон чинаки дуюмшам бигирин охи. Ҳоли сари вақт бигирин чинаки дуюмшам. Охи, бародар, чинаки дуюм сифаташ гандай, пундонаш гандай. О чинаки якум боша, о руғани нағз мебирояд, пундонаш нағзай. Бародар, охи мо сифати хуб, сифати аъло барои бозор нағзай. Мо пахтаи майнах ном надорем охи. Моям кардем ҳамин корро, ака. Чинаки дуюмам мегирӣ, сари вақта одаморо пешпардохт ки кардем, бигирин, банд мешава. Агар ман аҳамият намедодам, ман Бахтиёр чинаки дуюмам мехарид. Фаҳмидӣ? Омад даужа будум, охи, ядан мепурсидем мара. Хай, ака, ба ҳамиди гапҳо шӯрбо хунук шид, бигирин. Чаи, о папаи, пиёзоваи чаи? Ман инро намехӯрам. Акаи Нусратҷон, ҳамин таъсири ҳайтали духтараш ҳам гузаштааст. Дирӯз 10 кило гӯшт гирифтам. Ту мегӯӣ 10 кило, ман рӯз як гӯспанд овардам, серка овардам. Гӯш ка, ака, бия ҳамин гапҳоро монӣ. Ҳамин гӯё ки аҳ гӯшт нахӯрда бошен шумо. Ха ҳамин духтари навай тага ёд мегирад. Бихӯре навхотат нозу ноз накунем. Майлиш, майлиш, шумо хӯрдам бигирӣ, ман намехӯрам. Ҳайтали, ҳайтали, духтаршам ҳай эконом кадай да, эконом кадай. Ҳеҷ гап не, калиноли ёд мегира иншоллоҳ. Ҳайвонам хеле бандиет, одам як раҳму шавқат дорад. Э, вай камай барои вай, ӯ дуза. Чӣ хеле дуза вай? Иҷа биро, ман гап занам. Иҷа биро. Не, ки ҷо мебирои, ҳамҷа гап зану. Ҳамин рӯзи дуроз шиштагиму ҳамҷа гап заданги. Ҳамин гуноҳи ҳамин медонӣ мо чия? Чия? Ҳамин ман та дута 100 доллар доштум, Барои рӯзи ҳами туи маърака ба ҷо кардаги будум. Дар як ҷо ба ҷо кардум, ин ҳами муш ҳаву 200 доллар хӯрда ёхи. Аниқ ҳами хӯрда? Ин ҳами хо ма ҳами хӯрда, ба ким мехӯрда? Бо мегум ку оруғ мезана, бӯи доллар мебиёяд. Ту нюх зур буда. Нюхи ма 15 километр меқапа. Хайрият ки ҳам 4 пачкара нақапида. Хеле 4 пачка? Чӣ хеле 4 пачка? 4 пачкара чӣ кор кардӣ? О, 4 пачка туй кардем, маърака кардем. Абу, баъд бепул буди қа чизо. Бо нагӯям 4 пачка да рафтам 4 кило гӯшт гирифтам. О, ту фақат 4 кило гӯшта мебинӣ. Э бача, инҷа афароне кардем дар пеши и дабалу и карнаи сирай худи Хуҷанд омад, инҷа съёмка карда да инҷа. О, бепул будам ё. Сари по кардем. Родной, гаманис, родной, гнат накун. О, чӣ хеле ман гнат дорам охи? Темаи холи. Ту нафаҳмидаистиди, родной. О, ин духтар да мо тиловорӣ харидем, сари по кардем дар қудаву дар ҳама чизо. Ӯ ресторане ки дар онҷо воҳима будӣ, ҳавай ту сои ҷага буд. Ба ҳисоби кӣ буд? 50 ба 50 будем. 50 ба 50 будем. 50 шума додум, 50% шумай дод. Родной. Чӣ? Ин чашми мада нигоҳ кун. Ина нигаҳ дорум. Ин 100% гнат кардестӣ. Гна надорум. Иним темаи холи. Иним темаи холи. Иним рафтем ман крисара ма пурсум. Чӣ? Ама кати крисо бисёр кор кардагӣ медонум чӣ хелия. Абу, ту хуни мани, фаҳмидӣ? Ту дар он криса боре дар ман бовар надорӣ? Родной, ман 4 кило гӯшта дидагим, дар ҳами туй 4 кило гӯшти тира дидагим. Рафтем ҳам криса кадим. Биё бире пурсуш. Крисо кати бисёр кор кардем. Криса бисёр кард. Нахо 4 пачкара ту зиллионера бизани. Э ман 4 пачкара медонӣ ва миллион мекардем. Э биё воима наку. Мебинам ату то як туй ку ман мефаҳмӣ. Таҷриба туй че маърака чия. Офарин келин, офарин. Марҳамат, дочаҷон. Раҳмати калон. Ё келинҷон. Гир. Раҳмат, дочаҷон. Марҳамат, чой очаҷон. Офарин, раҳмат. Шишта. Биё, биё. Шоҳрухҷон куҷо шуд? Шоҳрухҷона хобондам. Камтара кинҷиқӣ кард, хобондамш. Ягон овқот надоди аввал? Як камтара каша хӯрду ховш бурд. Хай соз. Амаҷон, шумо дам овқот кашам? Дар хонаи шумо мепурсанд овқот бардоштана. Хе бардор овқота. Родной? И криса побег кард ба фикрам. И қасд мегира. Қасд мегира? И соучастник дошт. Рафиқош қати рафта 4 пачкара мехӯра. Во, 4 пачкара мехӯра. Қасд мегира. Чӣ қасд мегира? Э ту кори хата ку? Крисаи қасд мегирифта. Яъне иҷа чӣ гапи дига аст, родной? Чӣ гапи дига аст? Марҳамат, амаҷон. Чия овқотай? О, пиёза чия? Шӯрбо, амаҷон. Дар хонаи шумо ҳам хеле шӯрбо тайёр мекунанд. Янга? Маме? Кани ӯ келини тарифитон? Иққад таърифш мекардем ки панҷ панҷаш ҳунарай. Ки ҳатто авқот пухта наметонад. Ҳозир ёша ёд мегира. Ҳа, келинҷон? Офарин. Ман дар хонаи акам ҳеҷ вақтам хеле авқоти бемазза нахӯрда будам. Бамазза. Ҳозир хӯрда бин? Як хӯрда бин кани? Хе, чӣ шиштай? Эмин омад. Дарвозаро кушо. Мариям, кори хуб накардӣ. Охи и духтарам фарзанди як инсонай. Вай нав келин шида омадай. Ҳозир одат мекунад. Сахтгир набош ту. Янга, и келинтона бисёр эрка накунед. Пага и тори сарто меброяд. Ман фикр мекунам ки авқота и махсусан хеле безе пухтай. Холодильник пури гӯштай, и ҳатто картошка надорай авқот. Ози бихо авқот бамаззай. Куҷои ҳами авқот бамазза, янга? Бамазза. Юндуқова. Мара духтуро тавсия доданд ки бегоҳӣ авқотҳои суюқ бошад. Ин авқот авқоти диетический. Гир. Бамазза. Янга? Лабай. И қанон нахӯрен охи. Духтур диетический гуфта, шумо дар иҷа нон хӯрдестен иқа. Камтараш ҳеҷ гап надорам. Духтур бисёр чизо мегӯяд. Хай хӯрдан гирам. Бамазза. Дасти келинам дарда набинае. Авқотҳои бамазза мепухта. Таъриф кардан гирам. Ассалому алайкум. Биё бачам. Биё ко, биё бачам. Нақште? Раҳмат, раҳмат. Биё. Хуштоман ку надорӣ, ки хусрат наз медиҳай. Биё, иқа опапаи мара бухӯ биё. Чо кадай охи? Опапа? Ин ҳамин занат кадай, ҳамин авқота опапара. Биё бухӯ ба ҷои вай, биё. Серам, шаҳрда ужин карда будам. Намехоҳам. Хизмат нест мада? Нест. Не, ҳаст, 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 ҳаст. Гӯш ку бачам. Пага саҳар занта бигию, хусрта бира хабар бигӣ. Бозори мозори хушрӯ ита ба обрӯ бирада охи бачам. Дада. Барвақт нест? Чӣ хел барвақт? Бира, бира бачам. Ҳатман бира, ҳатман бира. Бира хабараш бигӣ. Хирсан мешавам мусфид. Ҳатман, ҳатман. Хуб шуда. Ай шумо шаби хуш. Шаби хуш? Бача ин соат 8:30 шаби хуш мегӯяд. Худат таёд надорӣ, аср нашуда медромадӣ ку? Ҳақ шай бачам. Мон брава. Мон брава, мон брава. Пуга барвақт мехезам. Биё ку занакҷон, тез биё. Сюрприз дорам. Чашматро намепӯшӣ? Қаб. Отата бугӯ ки айспас рост худда занг зана. Майли? Мада амакемда занг назана. Бо вақти чой хӯрида. Иҷа симкарташа монша. Муборак шава. Накшодӣ? Ман инро намефаҳмам. Намефаҳмӣ? Чиро мефаҳмӣ? Биё. Биё кубушӣ кун. Хоб нестен ака? Хобе куҷо? Тинҷӣ боша? Чӣ хел тинҷӣ? Ҳар хел гапҳо мешунавем. Чӣ гап шудааст? Шунидем гуфта ки ман ҷудо мешавам, зиндагӣ намекунам, шумо қатӣ. Тинҷӣ? Ака, вай домоди шумо намешавад. Барои чӣ намешавад? Қатъи вай зиндагӣ кардан номумкин аст. Ҳар шаб маст мебиёд, ҳар шаб маро мезанад. Ҳар шаб дар хона ҷангу ҷанҷол. Қатъиу хеле одам чӣ хеле зиндагӣ мекунӣ, ака? Ҳамаро ҳақорат мекунад, ҳатто худораматии очам ҳақорат мекунад вай. Чӣ мега? Акота оча кард. Ман дуро дорам, ака. Ё худ ман мекушам, ё ҷудо мешавам. Сопляк. Итани амиқа некиҳои мо ё? Ҳоло куҷодай? Вай хориҷада. Ҳеҷ гап не. Замин гирдай. Меёбемш. Мебинем ки кира. Хай. Парво накун бачам. Ман қатиш вомехӯрам. Гап мезанам. Ҳамашо муайян мекунам. Баъд худада мегӯм ки зиндагӣ мекунӣ ё намекунӣ, фаҳмидӣ? Ҳавози бира хок. Шумо хоб намекунед? Не, ҳоли ман мешинам. Аммо ман дар болои сарам да як чойи кабуд дам кун. Ана тамом. Тайёр шид. Би як хел шид ҳардуш. Пара, ма телефончата. Дига отат фақат хитта занг мезанад. Раҳмат. Намеарза. Хай. Гап зан. Ай тарафи рост хоб мера ё ай тарафи чап? Барое ки ман то ҳами оиладор шудана фақат мобайнда хоб мерафтам. Ака ту меҳмонӣ. Интихоб кун, тарафи тиреза ё тарафи дар? Ягон тараф шуда. Чӣ ба ягон тарафда? Ман ҷиддӣ гуфтесам, э духтар. Хай шаби якум фаҳмида меша, шаби дуюм ту чӣ ба хеле мекунӣ? Мо зану шавҳарем охӣ. Хоб намерада пешам? Не. Дар замин хоб мекунам. Не боша, хай худат медонӣ. Ман чӣ ба зан гирифтам ман худаш? Ай сарбону Эмин зан гирид. Куҷо да мефара хоб рафт? Хоб мерам. Зора мекунӣ пешам хоб рафтам. Света тезкаш одамо хоб дорад. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Созе тағо, нағзе. Саломатӣ хуб. Шукр, шукр. Ҳама со дара нағз омадед, теж омадед. Мешавад. Биё, хуш омадед. Биё, марҳама. Биё. Чӣ зора гирем тағо? Бо чӣ овардед? Закасатон овардам. Ҳамун чой овардед? Қантаза не, дому. Лекин ҳамин фелта гум накун. Ҳамин фелта ман нағз мебинам. Ҳамин дасти пур мебинам. Яъне тағо гирад инҷо. Калони майда ай ҳамаш овардам тағо. Биё, маҳкам бошед та биё. Ах иҷо теҷа, хай ба ҳақ ҳо. Биё. Биё соз теҷа омад дигар. Мешавад. Зиқ наша шитен тағо. Хай акун зиқ ҳамшар чӣ кор мекунем? Биё, гузари, гузари. Акун зиндагӣ ам бисёр. Хай омин хайр қадам бикун. Аллоҳ акбар. Хуш омадӣ, хуш омадӣ. Домод неки хеле ғайрат кардӣ домод. Хуш омадӣ. Биё духтарам, биё. Биё, қантазани духтарам ҷудо. Тағо ягон чиз лозим набуд охи. Хаяки як. Якум бор набошам омадестем. Гап нест, гап чара. Бегона нестем. Чӣ хела қада соз аётад? Ҳама созад теҷамон дигар. Ҳамашон хуб аст. Саломтон гуфтам. Ту неки зур гузашт, Ақлтон шид? Бовар кунед. Ҳамин ту ҳоло таъриф ҳамин туй ҳамин мо шуморо карда издам. Ҳамин мардум ҳавас кард ҳамин хеле туй кунанд. Ҳамин оилаборо хеле бардоштед неки. Саломат бошед. Саломат бошед. Биё. Биё. Майна таҷон. Қантадан эй духтарам бинед духтарам. Бинам чиз мебурем ки хай хурмои худмон инҷа. Ай пашода ҳаманати. И дар туй набудан хита хабаргир омадиян. Ҳеҷ гап нест. Лекин туй зур гузашту ҳамин авҷабор қай гуфтем я рақс кунем. Лекин рақс накард чӣ хеле. Дар як ҷо шишт. Амаким ҳамин хеле аҳамият наметиҳем. Ҳамин кӯдаким то зира ма ҳам ягон бор надидем ки рақс карда бошам. Рақс намекунад? Баъд мебинад рақс кардана. Ба гуфти ваё мардак бояд рақс накунад. Агар хурсандӣ буда як то медод хушрӯ мешида, бо базе мешида, ту хеле гап нест. Ҳам хеле одат дорам. Лекин хоҳартам дар туй набуд? Хоҳарам хеле шид ку дар Амрико. Амрико да? Бале. Донишгоҳи тиббӣ мехонд ку. Перевод гирифт. Америка? Бале, ҳаминҷо қабул кардам ва рафт. Қанша зана. Хондан дар кора, хондан. Биё чой, биё чой. Орзу мекард дар Амрико хона, равон кардем. Қанда биё доктор чой, биё ман чой. Ман чой кашам ё? Биё таво ман. Биё ман кашам чи? Не ман худам. Майла. Хай биё хуш омадӣ, хуш омадӣ. Отаҷон, чӣ овқот кунам? Уму? Чӣ овқот кунам? Овқот? Ҳо. Дар кор не овқот, тағо. Ҳамин басае, сере. Сере? Ҳамин хурдем, раҳ баромадем як соат пеш. Хурд омадем? Бале, бале, таво. Мига хайр, сере. Чой таво. Нере ман чой на, ман ай чой мегирам. Не ки ҳамин чой омада бисёр маъқул шид. Домод. Чой зур. Ман пиёла тиям як. Ҳамин чой хӯрем як. Неки. Ин мегум таво. Ака абу наметова? Абу, аку абу гашт гардай ва. Ҳазорият ҷоро рафиқ дора, ҷура дора, таҳ мезана, машқ мекунад. Хаяк вай. Ҳамун абу доғи вай. Қарор нест. Бачаи кӯча доғи. Ҳамун ҷуроҷо ҳама намедонам кия. Вай адрес надора. Мана напурса ки ҷо мерам намерам. Хамун кадия. Баъд и корои хонада Зайнаб нест дига. Азоб накашидесе, агар иҷозат тиҳед, хай ягон ҳафта иста ёрдам то кунам. Не, аква ҳамин зан гирифти, ҳамин зан та гир бар қатида. Зан бо қати шавҳар боша. Хона зиндагитона бинед, я чӣ мегада инҷа? Хай ҷая бало мекунем бо бо безанам намеша, хай ягон чи. Хай бороша меи проблем мо ин. Довод ҷон. Шумо зиндагии худтона бинед. Мо чи я боло мекунем худо. Ин абора бо зан метиҳем, гам нест. Нонтон хушуб дай нашикасе, не таво? Дон агар хоҳем мешканем неки. Ки сере гуфте барои ҳамин гуфтем. Не шӯхӣ мекунам таво. Майлиш, хай бинед, охи. Хай инам мепечинам, бо мебарӣ дар шаҳр мехӯрӣ, гам нест. Ин аз сабой мекунӣ, гам нест. Бисёр интизор шудӣ, азизам? Не, ман худам барвақттар омада будам, бароям қам омадам. Амира, ту чи ай ман хафаӣ? 4 сол пеш шумо сабаб шуда будем, ки мо бо Эмин шинос шудем. Фақат шумо медонистед муносибати ману Амина. Лекин барои хушбахтии мо шумо ягон кор накардем. Як бор дар ҷои ман бошен, шумо хурсанд мешавед ё ки хафа? Сад афсӯс, ки ман дар шаҳр набудам. Хонагиҳо ҳамаи корра кардам, баъд маро даъват карданд. Агар ман мебудам, ӯ духтара келин карда намемондад. Хай тамом, тӯй гузашт. Арӯс муборак. Ин корра ҷиддӣ нагир. Чӣ хел ҷиддӣ нагирам? Бо Эмин 4 сол якҷо будем. Муносибати моро шумо хушрӯ медонистед. Ҷиддӣ набуд? Шумо набуден? Мегуфтен, ки гарантияш кати шумо бо Эмин якҷо мешавед. Камтарак сабр кун. Ман ӯ духтара ӯ хона даф мекунам. Вай арзиши ӯ хонара надорад. Зеби ӯ хонавода ту дорӣ. Эмин қадр накард, ки ба падару модараш гӯяд, ки Амира ҳаст. Гӯё ки Амира вуҷуд надошт. Кори шудагӣ шуд. Ту характери маро медонӣ. Ман ӯ духтара як коре мекунам, ки ин хона дафш мекунам. Вай худаш чизи чораша ҷамъ мекунад, ин хона баромада меравад. Хай бисёр фикр накун, бия ягон чӣ фармоем. Хоҳарҷон, мумкин аст шуморо? Биёем. Ҳайталӣ. Биё кани кампир. Чхет наз. Наз, ай қар фаромадӣ чӣ? Ай хаяку медонӣ ку ман хаяк қар мекунам, бо як ноз мекунам. Неки дига ман ба ихе гапоя назан. Хаяку бор ҷанг мекунем охи, бо наз меша зиндагӣ. Не, между прочим, агар ихе гапоя намезадӣ ку, Ман розӣ мешудаму мурда мурда мана мегирифтӣ. Э Ҳайталӣ, и қаоби бисёра харидӣ, ягон маърака дорӣ? Не, охи домод ҳамроҳи Зайнаб омад, хабаргир омадам. Зайнаб? Ба мана чима ҷиғ назадӣ? Нашиштанам, як пилачӯда хеза рафтанд. Ҳайф, ҳайф ки надидам Зайнаб ҷон. Ин обои ба маза оварда, ман ҳами обора. Чой овардиан, об овардиан ба маза. Э Ҳайталиҷон, беҳуда дар урфият намегӯянд, ки об ба дидори Парвардигори олам муяссар гардидааст. Барои ҳамин ҳам об хосияти покӣ дорад. Кани рез якта хӯрам. Ана ғози менӯшӣ, баъд ва худат мефаҳмӣ мазаша. Бисмиллоҳу раҳмону раҳим. Об сарчашмаи ҳаёт аст. Ана ина гир, нӯшида нӯшида рафт. Кампир, ҳоло бо як блок дига хона мебарам. Биёр, ба ин чӣ нимаша. Ай чойшам мебарам. Майли, биё. Ами қар фуромадӣ шид. Ту ба сета не чорта тухм бирён мекунӣ. Э, ин об як хосият дорад, бо асабо ором мекунад охи. Кампир. Сағира сангак мегам бо айма хафа шуда. Хаба хафа намеши, ака, охун онҷода мара уқа зади охи нағмо. Хай, ба чӣ корат мекардам? Не, ба чӣ корат мекардам? Охи ака, пеш мана мегирифтӣ, ман ози хушбахт шуда будум, ози гирифта рафта будум. Ҳама пул мула гирифтӣ, даже касяк пасяк корро ҳал накардӣ охи. Корро ҳал накардам, туя гуфтӣ отменить кун, омадӣ договор кардӣ, туй отменить шид? Ака, хе зайка гуфт, ки вай оташ касал шуд, туй отменить шид. Чикор кардисти, келин? Косаи табақашум авқот тайёр мекунам, амаҷон. Гӯш кун, ин хона қонуну қоидаи хича дорад. Ӯ рӯз дидам, янгам косаву табақ шуштеса, изо намекашӣ. Бахшиш, амаҷон, нафаҳмидам, худам мешудум агане. Такрор нашавад ин корот. То келин шудани тия ҳамаи корҳои хонаро янгам мекард. Аису пас набинам, ки янгам ҳатто даст шада оби хунук занад. Ҳамаи корҳои хона дар гардани ту. Хоб, амаҷон. Отменить шид. Ту отменить накардӣ, вай оташ Какая разница, ҳамун момента буд отменить шид. И як. Дуюмаш гирифтӣ, духтара побег кардӣ, ҷияна қариб мон, ки авторитети оилаи ҷорубуфора дар замин бизанӣ. Э бачаи қишлоқ намо обрӯ дорем. Ака, муҳим хушбахт шавам охи. Хушбахт шави, ман тура гуфтам, отаву очата бигӣ, ба як лалию лагандиш хона рӯй ки. Рӯй кардӣ? Ман тарафи хубии ту да будам. Ака, як бор ошиқ шав, мо мефаҳмӣ охи. Бу схера гапзанӣ шаби. Ту хиёл мекунӣ ман ошиқ нестам. Ту ози дарди маро ай куҷо медонӣ? Не, ту дарди маро ай куҷо медонӣ? Ман ҳоле ки ту дорӣ, ай тура ҳоли ман бадтарай. Не ки дар зиндагӣ бояд анам хеле мард бошӣ, фаҳмидӣ? Мардак борӣ, хеле қомата рост кунӣ бигардӣ. Мардак дурун ба дурун месӯза, фаҳмидӣ? Агар ҳамун духтар қадри тура медонист, як бор ин хе мегуфт, ки э ота, ман ҳамин бачара дӯст медорам. Чӣ ба як бор нагуфт? Баъд як чизи дигар. Як бори дигар авқоти бемаза дар ин хона тайёр накун. Мо хеле авқот намехӯрем. Ё ки ту одат дорӣ хеле авқот хӯрдана? Дар холодильник ҳамаи чӣ ҳаст. Боз чизе дар кор бошад, акаи Бахтиёр мебиёрад. Хуб, амаҷон. Аису пас чӣ авқоти ман мегӯм, ҳамура тайёр мекунӣ. Бо ай пеш худут ягон авқот тайёр накунӣ. Хуб, амаҷон. Баъд Шоҳрухай садик омад, Нигоҳш кун. Либосош айлиш кун. Майли амаҷон. Ошиқи намия, сағира. Ай ду тараф ай қарсак, фаҳмидӣ? Ай як тараф садо намеброя. Ҳами қадр та надонист ки ҷо хита пас мезанӣ. Шери нар ша, фаҳмидӣ? Шери нар. Ин ошиқи и давра ҳама ози чизета нигоҳ мекунанд, сумта, пулта, молта. Агар ин дари хона дар ин хеле ба ҷои ни трактор, агар дун хеле ранги ренҷуфо дутаи дигар ренҷ мешуд, ҳайтали ҷош да духтарта меровар медод. Ози ҳама меҳри инсонӣ да пул молу чизеву инами хеле чиз шудагиай. Меҳр гум шуд, рафт. Не ки ман слова кардагӣ, ман шога гуфтагим тура. Ман хеле отвечаю за базар, отвечаю, фаҳмидӣ? Не фаҳмидӣ мара ту? Ту шери нарӣ. Шери нар ҳеҷ вақт сар хам намекунад, фаҳмидӣ? Ошиқӣ мегӣ, агар ошиқӣ да ҳо уну бобои Маҷнун ба муроду мақсадаш мерасид. Нест ҳай ошиқӣ дуруғай, фақат ошиқӣ медонӣ ки ҷо дай. Ошиқӣ ни дили пок да ону фаҳмидӣ охи мара? Яздони пок дай, дигар ҳамаш дуруғай. Фаҳмидӣ? Любой чӣ меша обращаться кун, ман ҳамиҷа даем. Бози я ду рӯз пас ақиби кору боро бисёрай, ту дабари ман мешӣ, фаҳмидӣ? Ақиби кору боро мешӣ. Фаҳмидӣ шеринар? Барукам. Дигаи хеле гап та фушфуш чӣ гапе дорӣ, биё рӯ ба рӯи ма гап зан. Ҳайталира дидӣ сар тахам накун, да чашмш нигоҳ кун. Ман медонам амаки мара ҳам бошам, ман медонам характери вая, ӯ чизе парастай. Фаҳмидӣ? Нашуд касяк пасяк пулмул ягон фикр накун. Хелера садвайноша меёвӣ. Хита эҳтиёт ку, хай салом бугу майли мара. Худо нигаҳбона. Майли, зиқ наша шеринара, ҳамиҷа даима. Чихе? Санг соз? Абобоз? Чӣ нафасат гирифтест, куҷо омадӣ? Давида давида тура кофтесем. Ай дарвозаи пеши ҳариф даромадам. Олам гуфт дай қафо ай. Хабар овардем, хабари муҳим. Ма да хабар пабар намеёрем, ма фарқ надорад дига мада. Ту намедонӣ хабара? Чӣ? Дар кор нест хабар. Дар кор нест? Эй, о тамоми қишлоқ медона ин хабара, ту оли хабар надорӣ? Ҳоли ин хабара ту бифаҳмӣ ку мӯи сари набудагӣ чих мешавад. Дар кор нест? Эй, медонӣ чӣ гап шудагиай? Инами ҳайталӣ Зайнаба фурӯхтай. Хай маълум буд охи аввал. Хеле маълум буд. Хеле ту медонисти. Ҳози ҳамаи қишлоқ ай овоза дора. Ай дарак доранд. Охи ман ҳози тура бугум ку гизала мешавӣ. Ӯ ай рафтагиш хушбахт нест. Чӣ? Азоб кашидестай. Ҳама овозае ки хисрхиштоманашура нони хӯрдан наметан. Рӯзи роз фақат азобу шиканҷаш метан. Эй да подвал маҳкамаи бечора бера надидагӣ нест. Тамира мефаҳмӣ? Кӣ маҳкам карда шуд? Хисрхиштоманаш мега ки маҳкам карда? Кӣ гуфтуда? Ту якам тири хита ҳушёртар бигӣ, мардум ҳама овоза кесана мегапа. Барои ҳаму омадем гуфтем нон резонда нон чаконда тура бигем. Нони хӯрданаш наметан, духта айгишнагира қоқи чӯш агар ранги машдаги ай. Кӣ гуфт охи? Ҳами девол муш дора, муш гӯш дора меган. Азоб кашидестай, азоб кашидестай, ҳайф ши духта. Сангалиҷон, омо да хубӣ тем. Озбе? Кира занг зеси? Ҷӯрабек созӣ? Беша соз раҳмат. Куҷо дӣ? Сари кӯчада шаҳр рафтесам. Сари кӯчада? Ҳамунҷа бесози ман мебиём. Ядам бесом ҷа? Мо хати Ҷӯрабек гуфт. Оли бе формаи хонагиш қад гуҷо рафт? Май куҷо медонам. Биё бирем агар ин хабарро дай расондем. Акай ҳангилоро хабари дигаре Айнава. Ҳамин сериал тамошо кардаем, мухлиси азиз. Ҳамин чисто поддержка, якта якта лайк занед, да 20 соат, 19 соат 1 миллион просмотр мегирад, лекин бисёриҳо ҳатто я лайки ҳами холи бепули ҳамин хел чиза намемонад. Да мо ай лайк сум кор намекунем, лайк мезанем, просто дар YouTube пеш мерава, рекомендация тамоми давлатода мебурояд. Сериал кайф мекуна, что такое мега, what мега, ваё англичан омад, американсой ҳайрон мешава. Яъне кинои тоҷикӣ меган, кинои Тоҷикистон меган, намеган Набиҷон кино када, кинои Тоҷикистон фахри хидмо мешава. Барои ҳамин касе ҳисси миллӣ дора, патриоти давлата, якта якта лайка занем, бардор азиз. Ай лайк пул кор намекунем, просто ҳама давлатода мебуроя, ҳам мебинад, чӣ гапай мега. Мо бо дар оянда ба русӣ, ба дигар забонот дубляж кунем, бо фахри хидмо мешава, бардор азиз.